салом тамошобинон ва шунавандагони канали ТВ Симо дар шабакаи ютуб. мо ҳамеша талош менамоем то баҳри шумо ҳаводорони азиз барномаҳои ҷолиб, наворҳои диданӣ ва хабару иттилоъҳои тозаро пешниҳод кунем. аз ин лиҳоз ҳамеша кӯшиш менамоем то ҳар яке аз барномаҳо бо сифати баланд сабт гардида ба талаботи замон ҷавобгӯ бошад. бояд гуфт ки дар байни ҳаводорони канали мо мухлисони бозии бузкашӣ хеле зиёд ва фаъоланд. онҳо мехоҳанд ҳар як мусобиқаи бузкаширо ба таври фаврӣ аз ютуб-канали мо тамошо кунанд. бо мақсади қаноатманд сохтани шумо ва бо сифати баланд сабт гардидани мусобиқаҳои бузкашӣ мо тасмим дорем то аз дастгоҳи хуби наворбардорӣ яъне дрон истифода кунем, зеро ин таҷҳизот ба мо имкон медиҳад то ҳар яке аз ин мусобиқаҳоро ба таври пурра аз боло наворбардорӣ намоем. зеро тамошои бозии бузкашӣ бо сабти дастгоҳи наворбардории дрон боз ҳам ҷолибтар мегардад. ҳамзамон бояд ба шумо ёдрас кунем ки бо сабаби бӯҳрони Украина даромад аз шабакаи ютуб дар ҳудуди Федератсияи Русия қатъ гардидааст. бинобар ин аз шумо ҳамватанони азиз мухлисони бозии бузкашӣ хоҳиш менамоем ки барои харидорӣ намудани дастгоҳи муосири наворбардорӣ ба мо кӯмак расонед. нархи ин дастгоҳи наворбардорӣ ки алҳол шумо дар экранҳои худ мебинед 16 000 сомониро ташкил медиҳад ки баробар аст тақрибан ба 106 000 рубли русӣ. албатта барои харидорӣ намудани ин дастгоҳи наворбардорӣ мо низ саҳми худро мегузорем, вале мутаассифона маблағи кофӣ алҳол барои фавран харидорӣ намудани ин дастгоҳ дар мо мавҷуд нест. аз ин хотир аз ҳаводорони бозии бузкашӣ хоҳиш менамоем ки барои харидорӣ намудани ин дастгоҳи наворбардорӣ ба мо кӯмак расонанд. хоҳишмандон метавонанд маблағҳои худро ба корти бонкие ки алҳол дар экрани шумо намудор аст бифиристанд. расид ё худ чеки маблағҳои споридашуда тариқи канали ТВ Симо дар телеграм нашр карда мешавад. мо боварӣ дорем ки ҳаводорон ва мухлисони бозии бузкашӣ, онҳое ки тарафдори бо сифати олӣ сабт шудани ин бозиро доранд, дар ин роҳ ба мо кӯмак мерасонанд. қаблан барои дастгириятон сипосгузорем.